Ассалому алайкум бародарон, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ҳастам Суҳроб ва миннатдори худамро ба ҳар як шумо мерасонам ки бо мо ҳастем ва моро дастгирӣ мекунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Наора то охира тамошо кунед ва фикрҳои худатонро ҳатман дар комментар нависонед. Саломат ва зинда бошед. Бачаҳое ки Мерседесу 190 пурсидагӣ будем, хоби наякта солаш 93 май. Ibad hamur adnoy shud ki kaskash kadi. Ne khudum sveja kadi poli kaska kadi mishe. 2020 میبینید kaska kadaga 2020. خیلی مسئله خداویش داره. Hamma josh kıt khodaga. Hamma josh tupcha. باز یک سلام شود شما میگیرم سلام شما ببینیم 254,000 пробег на коробкаш механик. объем моторуш як гашти газ бензин ай обҷато чанд хани ака як сол баъд нақша чанд сум гуфти номеро телефон табу монем 55 خب بچه من номеро шумо мемонем занг мезанед хай бо барои шумо пурротару маълумот мета хай бо ин ахтон бесастаяни мошина Toyota Corolla бачо солаш 2011 Америка объем моторуш як гашта бензин боз як салон шам мегирем бинем салон шуд 4 электропакет дорад коробкаш автомат кондиционер кор мекунад салон сафед растамушка дорад хан растамушка як сола уҷа дорам ҷакеш як сола ба нақша чанд сум гуфтӣ 95,000 95,000 номеро шаҳивону бачаҳо занг мезанед хай бо савдо мешавад 918 87 74 04 Lexus GS 300 бачаҳо солаш 2007 тонировка кардагии ҳуҷҷатош қайд тонировкаш як сола боз ҷо аҷо шахширо ҳанавор мегирем бинед хай объем моторуш 3 бензини холӣ Çanda geçiyorlar. боз як салон шама мегирем бачаҳо як салон шама бинем 4 электропакет дорад мультирул коробкаш автомат кондиционер телевизор хои дари кор мекунад лукам дорад боба чанд харас худ дурака در جقشم 13 14 هستم خیلی میخرم خیلی بود جقش چک میکنی عقل نداره اصلا боба наша чанд сум гуфтеса 95,000 номеро шама мемонем бачаҳо хай бо занг мезанем 901 4 34 Toyota Camry бачаҳо Camry 2 Америка солаш 2011 объем моторуш 2.5 май бензини холӣ растамошка кардагия коробкаш автомат кондиционер хои дари кор мекунад خب یک خفا میگیریم بچه ها یک خفا هم بینیم اوجد داره بر اوجد نداره بر نقشه چند سون گفتی؟ نقشه چند سون گفتی؟ 120 زنگ میزنیم بچه ها خیلی سودان بشه 905 9995 95 Mercedes S-Class бачаҳо кузови 221 хоб соли 2007 тонировка кардагиай
باز یک سلام شام میگم سلام شام یک بینین خب 295,000 پرابگ داره کاروکش автомат کانیشنر سالن سیاه تارپدشون سیاه کانیشنر هم خوی دوی کار میکنه خب الکتروپاکت لوک هم داره объем мотор 5 бензини холи ака нақша чанд сум гуфтӣ амира 280 та номеро шамимонун бачаҳо занг мезанед хайбо савдо мешавад 106 00 66 78 Toyota Corolla бачаҳо Corolla 2 америкаиска хоб соли 2009 бобо ҷамъ ҷо шахшу анавор мегирем бинин хайбо худон номеро транзит Ой, салон шаг гирем ака. Давай. Коробкаш механика камшанер кор мекунад. Şef, ana balık kılına yanki bu dağı alek samudi ama avlar. Bacı moşina klasına kılma klasına. Раставушка дорам адака? Ҷатош чанқайна муша? Як сола ба нақша чанд сум гуфтӣ? Нақша 70 та номеро шамаимонун бачаҳо занг мезанед хайбо савдо мешаванд 133 375 объем мотор чанда? Opel Vectra бачаҳо солаш 2001 номерам дора ибо радной краскаша кӯпшиягия Не, радной краскаша. боз як салон шам мегирам бачаҳо як салон шам бинен коробкаш механика кондиционер дора кор мекунад объеми моторш 1.6 бензини холӣ ҳуҷҷатҳои чандхайнаи баъд ака як сола ҳуҷҷат дошта баъд ҷои сунгирӣ чанд сумае боб номерои телефон табу монем 985-66-11-03 бо бачаҳо ман номеро шумо мемонам занг мезанем хайбо бағои шумо пурратар маълумот метаҳад хеле масъалаи задагии пусидагиш хеле BMW тройка бачаҳо солаш 99 номерам дора хоб ҷамъ ҷо шумо мегирем бинед 4 балоншам навай хоб коробкаш механик кондиционер дошта бошад доранд кондиционер объем мотор чанд аст объем мотор 1.8 бензин ҳуҷҷатҳои чандхайна ака то охири сола ҳуҷҷат дора хоб нақшак ва нақша чанд сум гуфти ака 38 ҳам номерои телефон табу яксара монем 939 94 04 85 хоб бародаро номеро шумо монем занг мезанед хайбо савдо мешавад хоб ина бачаҳо як мерседес 190 дига ишанами акамай солош 90 задни камера дора хоб 96,000 пробег доштаи коробкаш механика телевизор объеми сечка задия DVD дизела ҳеҷ ҳуҷҷатҳои чандхайна бошад ҳуҷҷатҳош тамом шуда ида чанд сум киста 25 номеро телефон тамомона бо бачаҳо
номеру шама мемонам занг мезанед ҳар дея мерседесу якса навад ами автомат ҳай бо савдо мешавам